ярмаркаи фурӯши либос ва лавозимоти мактабе ки дар боғи фарҳангу фароғатии кӯруши кабири пойтахт баргузор гардид, харидорони зиёдеро ба ҳам овард. ярмаркаи мазкур дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 28 июли соли 2021 бо дар назардошти фарорасии соли хониши солҳои 2021-2022 ва дастрасии аҳолӣ ба либос ва лавозимоти мактабӣ гузаронида мешавад. Дар ярмарка беш аз 20 корхонаву тавлидгоҳҳои истеҳсолии пойтахт ва соҳибкорони ватанӣ бо пешниҳоди намудҳои муайяншудаи сару либос ва лавозимоти мактабӣ иштирок намуданд. корхонаҳои тавлидӣ ва соҳибкорони ватанӣ бо меҳмонон ва мизоҷон баробари сару либос инчунин пойафзол, ҷуроб, лавозимоти мактабӣ ва дигар ашёҳои лозимаро ки ба хонандагон дар ҷараёни хониш заруранд, пешниҳод намуданд. маврид ба зикр аст ки дар миқёси пойтахт иқтидори корхонаҳои дузандагӣ баҳри пурра таъмин намудани хонандагон бо либоси мактабӣ басанда буда, имконияти истеҳсоли либоси мактабӣ дар корхонаҳо дар давоми сол ба таври комил фароҳам оварда шудааст ва хонандагон ба пуррагӣ бо маҳсулоти воридот-ивазкунандаи хушсифат таъмин гардидаанд. духти либоси мактабӣ аз ҷониби корхонаҳои дузандагӣ дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки аз ҷониби Вазорати маориф ва илм таҳия шудааст, роҳандозӣ карда мешавад. инчунин бо мақсади ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти босифат аз ҷониби агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, стандарти ҷумҳурии Тоҷикистон либосҳои мактабӣ шартҳои умумии техникӣ бо қайди давлатӣ таҳия гардида ба корхонаю коргоҳҳои соҳа ҷиҳати дар асоси он истеҳсол намудани молу маҳсулоти худӣ пешниҳод карда шудааст. аз он меболам ки имрӯз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои шаҳрвандони пойтахт, барои падару модарон як ярмаркаи сару либосҳои мактабӣ ташкил намуданд ки имрӯз мо мана шоҳиди он шудем ки бо дастгириҳои раиси шаҳри Душанбе ба якчанд нафар ятимони кул ки дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе таҳсил мекунанд, либосҳои мактабӣ тақдим карда шуд. имсол либосҳои мактабӣ бо сифати беҳад баланд духта шуда, яъне дузандаҳои мо аз худи материалҳое ки имрӯз аз худи Тоҷикистон бо сифати аъло истеҳсол шуда истодааст, духта ба савдо бароварда истоданд ва бо нархи арзон, сифати баланд. мо барои ҳамин миннатдории худро ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ва пешвои муаззами миллат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. дар ҷараёни кори ярмарка бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба зиёда аз 150 нафар ятимони кул, таълимгирандагони муассисаҳои таълимии пойтахт, сару либос ва лавозимоти мактабӣ тақдим гардид. бо дар назардошти вазъияти имрӯзаи эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии ҳама гуна бемориҳои сироятӣ ва хоса пандемияи COVID-19, ярмаркаи фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ бо риояи меъёрҳои мунтазами безараргардонӣ, назорати риояи фосилаи иҷтимоӣ, қоидаҳои санитарию зидди эпидемиявӣ ва гигиенӣ бо ташкил намудани долонҳои безараргардонӣ, истифодаи маҳлулҳои антисептикӣ ва ҳароратсанҷи масофавӣ ба роҳ монда шудааст. ярмаркаи фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ дар ҳудуди боғи фарҳангу фароғатии кӯруши кабири шаҳри Душанбе ҳамарӯза аз соати 9 то соати 19 амал мекунад. чунин ярмаркаҳо дар 4 ноҳияи пойтахт низ ташкил гардида то оғози соли нави хониш фаъолият мекунанд.